салом тамошобинон, дарси шашум дар курси асосҳои забони барномасозии java. Мавзӯъи имрӯза истисноҳо яъне exceptions, роҳҳо ва тавсияҳо барои коркарди онҳо омӯхтан осон аст, аммо дар тарҳрезӣ ва таҳияи барномаҳои компютери аҳамияти бузург дорад. ҳодисаҳои истисноӣ ё танҳо истисноҳо дар ҳама марҳилаҳои давраи ҳаёти барнома ба амал меоянд. аксарияти таҳиягарон истисноҳоро ҳамчун роҳи ноил шудан ба ҳадди аксар зиндамонӣ ва фаъолияти устувори маҳсулоти нармафзор баррасӣ мекунанд. қобилияти пешгӯӣ кардан ва бо салоҳият идора кардани истисноҳо барои ҳар як таҳиягар маҳорати муҳим аст. ҳама классҳои истисноӣ аз класси throwable мерос мегиранд. дар аксари ҳолатҳо таҳиягарон бояд истисноҳоро аз гурӯҳи exceptions ҳал кунанд. ҳама меросгирандаҳои класси exceptions ғайр аз зергурӯҳи runtime exceptions ҳамчун истисноҳои тафтишшаванда, яъне бо англиси checked тасниф карда мешаванд. санҷиш маънои коргарди возеҳ истисноро дорад. меросгирандаҳои класси runtime exceptions истисноҳои тафтишнашаванда, яъне unchecked мебошанд. се роҳи ҳалли истисноҳо вуҷуд дорад. коркард тавассути блоки try-catch, тавассути эълон кардани истисно дар сигнатураи усул бо истифода аз калимаи калидии throws ва истисноҳои шахсии шумо. мо ҳар кадоми онҳоро дар амал дида мебароем. ҳоло биёед ба слайди навбатӣ гузарем. ҳангоми кор бо try-catch қоидаҳои оддиро риоя кардан лозим аст. мисол, агар блоки try зиёда аз як истисноро партофт, он гоҳ намуди истисно бояд дар блоки кетчи худ коркард карда шавад. барои партофтани истисно оператори throw-ро истифода баред. вақте ки истисно ба миён меояд, барнома бояд амалҳои заруриро иҷро кунад, масалан бастани ҷараён ё пайвасти базаи маълумот. блоки finally иҷрои дастурҳоро пас аз блокҳои try-catch кафолат медиҳад. ин слайд чанд роҳнамои муҳимро барои коркарди истисно пешниҳод мекунад. қисми назариявӣ анҷом ёфт. биёед ба қисми амалӣ мегузарем. дар бастаи les 6 мо класси custom exceptionро эълон кардем, ки аз класси exception мерос мегирад. мо инчунин рӯйхати пурраи созандаҳо аз класси exception дорем. агар мо ба класси exception гузарем, онҳоро дида метавонем. класси навбати legal argument custom exception ки он низ аз класси exception мерос мегирад. класс танҳо ду созандаи класси exceptionро мерос мегирад. custom runtime exception аз класси runtime exception мерос мегирад, ки онро ба таври худкор истиснои тафтишнашаванда, яъне бо англиси unchecked месозад. ин класс танҳо се созандаи класси runtime exceptionро мерос мегирад. мо метавонем тамоми рӯйхати созандаҳои класси runtime exceptionро бинем, агар ба тавсифи ин класс равем. класси custom класс дорои усулҳои нишон додани тарзи коркарди истисно мебошад. ҳамаи ин усулҳо аргументи гузаштаро барои null месанҷанд ва агар онҳо баробар бошанд, истисноҳоро мепартоянд. усули хусусии throw custom exception when null argument бо истифода аз калимаи калидии throw истиснои тафтишшавандаро, яъне бо англиси checked мепартояд. намуди истиснои custom exception ба сигнатураи метод бо истифода аз калимаи калидии throws илова карда шудааст. усулҳои хусусии throw custom runtime exception when null argument ва throw illegal argument exception when null argument усули throw custom exception when null argumentро дар блоки try даъват мекунанд ва истиснои custom exceptionро дар блоки catch дастгир мекунанд. сипас онҳо custom runtime exception ё illegal argument custom exceptionро мепартоянд. тавре ки шумо мебинед, дар сигнатураи усули throw custom runtime exception when null argument истисно вуҷуд надорад, зеро custom runtime exception истиснои тафтишнашаванда аст. усулҳои оммавии some method 1, some method 2, some method 3 усулҳои хусусиро барои тафтиши аргументи гузашта даъват мекунанд. дар усули main класси exception main объекти класси custom класс сохта мешавад ва се объект эълон карда мешаванд, ки аргументҳои мо хоҳанд буд. аргументҳо муқаррар карда нашудаанд, яъне онҳо арзиши null доранд. дар мисоли якум усули some method 2 даъват карда мешавад ва арзиши null дода мешавад. биёед барномаро иҷро кунем ва натиҷаро бубинем.
агар шумо гузоришҳоро хонед, шумо метавонед сабаб ва манбаи хатогиро фаҳмед. аз ин рӯ таҳиякунанда барои дуруст муқаррар кардани намуди истисно ва паём дар он масъул аст. мисоли дуюм намунаи мулти-кетчро нишон медиҳад. Мулти-кетч мавҷудияти зиёда аз як блоки кетч мебошад. шумораи блокҳои кетч аз шумораи истисноҳое ки дар блоки try партофта шудаанд ва фарқияти коркарди онҳо вобаста аст. инчунин ба блоки файналӣ диққат диҳед. қисми барнома дар блоки файналӣ ҳамеша то анҷоми барнома иҷро карда мешавад. биёед аргументҳоро муқаррар кунем то натиҷаҳои гуногунро бубинем. мисоли сеюм рӯйхати истисноҳоро дар як блоки кетч ном бар мекунад, ба шарте ки ҳамаи ин истисноҳо ҳамон тавр коркар карда шаванд. мисоли 4 як намуди суперклассло истифода мебарад. дар ҳолати мо класси exception барои гирифтани ҳама намуди истисноҳо истифода мебарад. ин равиш ба назари ман дуруст нест, зеро истисноҳои гуногунро метавон ба таври гуногун баррасӣ кард. дар ҳолати мо истиснои марбут ба андозаи массив дар блоки try партофта мешавад, аммо ҳамчун null pointer exception коркар карда мешавад. ин ҳангоми ҷустуҷӯи сабаби истисно нофаҳмиро эҷод мекунад.